ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман мехоҳам ки барои хӯроки нисфирӯзӣ моҳӣ бирён кунам. Мана дар ин ҷо ман моҳиро тоза шуста, пулакчаҳояшро тоза карда ба ҳамин гуна стейкҳо реза кардам, намак кардам мувофиқи таб ва приправа для рыбы ҳамикати мариновад кардам. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки тан сеҳату хонаобод ҳастед. Имрӯз ман тасмим гирифтам ки моҳӣ бирён кунам барои ҳамаамон ба ҳамин хӯроки нисфирӯзӣ. Ва моҳиро гирифта тоза карда пулакчаҳояшро, баъд қисми дарунияшро низ тоза карда нолозима ҷойҳояшро гиром партофтам. Ба ҳамин гуна стейкҳо пора кардам, мувофиқи таб намак кардам, приправа для рыбы пошида ҳамин гуна мариновад кардам. Ҳозир бошад ордро гирифта ҳама ҷояшро орд катиб чӣ мекунам, орд карда мегираму якқабат панировка, баъд дар алғам бирён мекунам. Дӯстони азиз, бо мо бошед, канали моро дастгирӣ кунед, ёру дӯстонатонро даъват кунед ва ҳамин боис мешавад ки сабаб мешавад ки канали мо пеш равад. Дӯстони азиз, тамошои хуш ба ҳамаатон таманно дорам. Тамошобинони гиромӣ, дар ин ҷо ман аз орди кукурузной мехоҳам истифода барам. Мана кукурузной мука барои панировка. Модарҷонам тавсия дода буданд ки хеле ҳам бомазза меояд, лекин онҳо бо дигар намуд моҳӣ тайёр карда буданд. Аммо ман бо карп мехоҳам ҳамин рӯз попробовать кунам. Гуфта буданд ки хеле ҳам чӣ мешавад, хрустящи бо бамаззатар меояд, ин панировкашам бамаззатар меояд. Барои ҳамин имрӯз пробуем, как говорится. Ана тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин гуна панировать мекунем ва дар тоба бо гуфтани бисмиллоҳи раҳмони раҳим ман андохта бирён карда истодаам. Дӯстон, итогови результаташа боз ҳамаша бирён карда шаванд, баъд ба шумо иншоаллоҳ боз нишон медиҳам. Ана дӯстони азиз, моҳиҳои мо ҳам бирён шуданд. Мана ана ҳамин гуна зардчатоб меомаданд вақте ки бо ҳамин кукурузни мука панировка кунем. Агар мана ҳар як стейкамо хуб пухта аст. мана дӯстони гиромӣ, мана ҳар як кусокаш нағз бирён шудааст. мана дӯстон, мана ман шикаста нишон медиҳам ҳозир. мана мобайнаш, мана дӯстони азиз, мана худатон баҳо диҳед. мана бениҳоят мулоимака ки ба маззаяка бирён кардем. мана дар ин ҷо соус тайёр кардам, осонак соус барои маҳӣ. ба мо иштиҳои таом, касоне ки хӯрда истода бошанд, ба шумо низ иштиҳои таом. хайр дӯстони гиромӣ, дар паноҳи худованди муттаол бошед. канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия карданро фаромӯш накунед ва лайкҳои худро дариғ надоред. хайр дӯстони азиз.